Наврӯзи оламафрӯз бидҳад саломи Наврӯз. Бин, боди бомдодӣ орад паёми Наврӯз. Сӯи чаман нигаҳ кун, мурғони хушсадоро, аз лаҳни андалебон ояд каломи Наврӯз. Рӯзи ҳамаи шумо ба хайр бошад, ҳамватанони гиромӣ! Ба диёри азизамон, Тоҷикистони соҳибистиқлол, баҳор меояд, баҳоре ки паёмадаш Наврӯз ва танҳо рӯзи фирӯз аст. Ҷилваи баҳори ваҳдати миллат бо худ пайки хуррамию бедорӣ ва эҳёву тозакориҳои афзун меорад. Аз накҳати баҳорон олам муаттарин дам, гулбез бар машомам ҳар субҳу шоми Наврӯз. Деҳ мужда, эй бародар, шуд рӯзу шаб баробар, баҳман бирафт аз мо, омад қиёми Наврӯз. Боиси ифтихор ва шарафмандии бузург аст, ки бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ҳамасола фарорасии соли нави аҷдодиямон, Наврӯз дилафрӯз, ҳамчун рамзи бедорӣ ва шукуфоии табиат, айёми кишту кори марди деҳқон бо шукӯҳу шаҳомати хоса дар кишвари азизамон таҷлил мегардад. Хони идона ҳар ҷо густурда пиру барно, бар лаб суруди шодӣ, дар даст ҷоми Наврӯз. Илҳоми навбаҳорӣ разоқ ояд аз нав, табрик кун ҷаҳонро ин дам зи номи Наврӯз. Ҳамватанони гиромӣ, ёру дӯстон, хешу табор, аҳли оила, бо арзи эҳтироми беандоза ҳамаи шуморо ба муносибати иди пирӯзӣ, баҳориву меросии ниёгон, Наврӯзи оламафрӯз табрик гуфта, ба шумо умри бардавом, хушбахтии беинтиҳо, саломатии қавӣ, хонаободӣ ва дар эҷодиётатон бурдбориҳо таманно дорам. Ҳама вақт тансиҳату сарбаланд, хушбахту хушрез бошед.